расман муҳориба дар вазни сабук байни ситораи нави UFC Пэдди Пимблет бо рекорди 19-3 ва Джерард Гордон бо рекорди 19-5 рӯзи 11 декабр дар турнири UFC 282. Ассалому алайкум дӯстон, хуш омадем ба шабакаи мо. дар навори имрӯза барои шумо суханҳои Чарлз Оливейра, Ислам Махачев ва Дана Вайтро баъди муҳориба омода кардем. лайкро зер кунед, мо боша наворро оғоз мекунем. дӯстон, як хабари беҳтарин барои шумо, махсусан барои шахсоне ки орзуи ба амрико рафтан доранд. чӣ гуна ки медонед ҳозир пур кардани анкетаҳои грин-карта барои амрико рафтан оғоз шудааст ва акнун шумо имконият доред ки ба амрико сафар кунед. аммо барои пур кардани анкета шахсони мефаҳмидагӣ яъне мутахассисон даркоранд ва мо ба шумо як бародари худро тавсия медиҳем ки тӯли чанд сол мешавад дар ин соҳа кору фаъолият мекунад ва таҷрибаи хеле калон дорад. ин бародари мо анкетаҳои шуморо бо нархи дастрас пур мекунад. номерҳое ки дар рӯи экран мебинем ба телеграм, ватсап ва инстаграми онҳо муроҷиат кунед ва агар ки аз номи канали паҳлавон гап занед, пас шуморо боз скидка интизор аст. шитобен дӯстон, чунки вақти хеле кам мондааст. чемпиони пешинаи UFC дар вазни сабук Чарлз Оливейра баъди мағлубият дар муҳориба зидди Ислам Махачев аввалин эҳсосотҳои худро баён кард. ман ин наворро сабт карда истодам то ин ки фикрҳои худро баён кунам ва бахшиш пурсам. ман боварӣ дорам ки ҳамаи омодагиҳои ман дуруст буд, аммо дирӯз дар вақти муҳориба ман худро пайдо карда натавонистам. ислам суръати хуб дошт ва умуман ӯ баромади хеле хуб нишон дод ва рафтори чемпионӣ кард. ташаккур ба ҳама он нафароне ки ба ман суханҳои хуб ва суханҳои бад навишта истоданд. ман ба хона бармегардам, тамоми қувваи худро дар тамринҳо сарф мекунам ва боз ба қуллаи баландии дивизион бармегардам, гуфтааст Оливейра. хотиррасон мекунам ки Чарлз Оливейра то ин муҳориба аз ҳама ғалабаҳои зиёд дар вазни сабуки UFC дошт, аммо ислам ӯро манъ кард ва ҷои ӯро гирифта ғалабаҳои худро 11 то кард ва гуфт ки акнун ҳадафи ӯ чист. ман ҳадафи нав дорам. мехоҳам беҳтарин ҷангвари ҷаҳон новобаста аз вазн шавам. барои ин кор ман бояд ки ба Австралия равам ва Волкановскиро шикаст диҳам. дар тамоми карьераи профессионалии худ ман танҳо як проблема доштам. ман бо ягон ҷангвари топ ҷангида наметонистам. онҳо бо ман ҷангида намехостанд. аммо имрӯз ҳама сатҳи маро дид ва ман нишон додам ки любой ҷангварро манъ карда метавонам, гуфтааст Махачев. хотиррасон мекунем ки айни замон якум рақами рейтинги панд фур панд яъне беҳтарин ҷангвар новобаста аз вазн Александр Волкановский аст ва Ислам Махачев агар ӯро шикаст диҳа, пас албатта ки ҷои ӯро мегирад. айни замон худи ислам дар ин рӯйхат нест, аммо президенти UFC Дана Вайт гуфт ки рӯзи сешанбе Махачев дар ин рӯйхат ба боло меравад. ман тамоми ҳафта гуфтам ки ин муҳорибаи ду беҳтарин ҷангвари вазни сабук дар ҷаҳон аст ки дар қуллаи баландии карьераи худ қарор доранд. ва вақте ки ман ба октагон баъди муҳориба баромадам, ҳабиб ба ман гуфт ман ба ту гуфта будам ки ӯ беҳтарин дар ҷаҳон аст. Оливейраро шикаст додан ин як кор аст, аммо ӯро чунин шикаст додан тамоман кори дигар аст. Махачев ӯро зуд шикаст дод ва ӯ бениҳоят хуб менамоид. аз ҳама саволи асосӣ ин буд ки чӣ гуна ба ислам фишор таъсир расонда метавонад. аммо чӣ хеле ки мо дидем, ӯ ин санҷишро хеле хуб гузашт. чӣ қадар Ислам Махачев чемпион мемонад, ман намедонам. эҳтимол аст ки рақиби навбатии ӯ Александр Волкановский мешавад. барои ҳамин моро боз як муҳорибаи беҳтарин интизор аст. ислам рақами 1 панд фур панд шудан мехоҳад. ҳозир ӯ дар ин рӯйхат нест, аммо фикр мекунам ки рӯзи сешанбе ӯ дар ин рӯйхат хеле ба боло меравад, гуфтааст Вайт. бале дӯстон, чӣ хеле ки мо дар наворҳои гузашта гуфта будем, мо шуморо боз як муҳорибаи беҳтарин дигар интизор аст. чемпион зидди чемпион Ислам Махачев барои якум рақами рейтинги панд фур панд шудан меҷангад. Волкановский бошад дар ду вазн чемпион шудан мехоҳад. ба фикри шумо дӯстон, кадоме аз онҳо ба ҳадафи худ расида метавонад? фикротонро нависен, ҳатман дар канали мо обуна шавен то боздид хонободу сарбаланд бошен.